Рӯз бахайр, дӯстони азиз. Умедворам, ки ҳаматон сиҳату саломат ҳастед. Мо ҳам шукронаи худосозим хубем ва дар инҷа бошад, чӣ хеле ки дина гуфта будам, дегоро нишон метиҳем. Дегои овқоткардагиро иҷа наминҷо чам хомшурбо када иста буд. Камтар агамира нишон додум ва дар инҷа хостум бо Фариза бозӣ када иста овшапак. Иҷа биёй фақат овшапак мекуна. Ҳамира як нишон бутем гуфтум. Маҳваша намеёвӣ дар инҷа, барое ки вай берунҳода бозӣ мекуна. Ина инҷа боша хомшурбо шудай дуд, бисёр дуди бисёр буд. Аллакай оша кашидагиам камуш мондагиай чӣ меган? Успед накардам видео карданда дар прич. Баъди кашиданаш ҳамин хаш монда буд. Бо гуфтам ба ҳар ҳол биё як видео кунам. Ҳамхале нишон додам, дӯстони азиз. Ва пагаҳуш боша бо Фариза, бо Маҳваш, Фариза неу, Маҳваш кати барои Маҳваша либосхарӣ рафтем. Намихел шаҳри Қурғонтепа. Касе ёд када ина Қурғонтепара, ина либосош. Ва аз ҳаматон миннатдор ҳастам, дӯстони азиз. Дина дар комментария хеле гапҳои хуб нависед, хеле табрикотҳо кардед. Аз ҳар яки шумо миннатдорам. Ма ба комментариҳои шумо ҷавоб дода наметавонам. Чӣ хеле ки мебинед, ма дар қишлоқам, связ неста, интернет безебай, барои вай ҷавоб дода наметавонам. Иншоалло ки рафтам бо шаҳр, бо ҳамашта ҷавоб метавам. Ай ҳар яктат миннатдорам. Барои вай дар ҳамин видео миннатдории худам ба ҳар яки шумо мерасонам, дӯстони азизам. Ина иҷа формачаҳои бениҳоят хушрӯи ҷинсӣ будай. Хостум маҳвашта бигирам, лекин размерои ина будай майда ё ки калон, размерои маҳваш набудай. Иҷа куртои наи курто омада, хеле маҳқул шид. Ҳамирам хостум камтар видео кунам баҳри шумо. Ва вақте ки чӣ хеле ки айноми мавзӯъ маълумай, вақте ки дар роҳ омадеста будем, ҳози камтаракш ҳастай, як ҳодиса шидай дар раҳ. Иҷа боша, ина иҷа аллакай наи формаша гирифтем, наи туфличакош формаша гирифтем маҳваша. Иҷа хеле формаҳои турецки хушрӯ дора. Фариза да чанд бора ҳам магазин гирифтагием. Чӣ хеле ки мо медонед, мо дар чӣ зиндагӣ мекардем. Ва иҷа пеши авқото, инаи пасудо, ба як кӯчаш ки мегзарӣ тарафи тиллоҳо мерӣ. Бо хостум ҳамҷо бирам як бори дига бибинем тиллоора. Пеш камтарак тамошо кардем кати маҳвашу. Баъд бо тарафи хона омадем. Нами гӯшпорако хеле ба ман маҳқулай. Пурсидам 70 сомон меша. Гуфт ин сереброай. Нав болоҳош комплекто боша 400 сум, 200 сум, 300 сум. Ина иҷа маҳваш зиқ шидай, камтар партов шидай. Нами чиёра я заколкчаро шиканондай бо я моҳрача. Иҷа аллакай харид кардем. Ина иҷара касе будона. Пеши қалъа, қариби қалъа, тарафи хона омадестем. Ба ҳама тамошои хуб. Ҳатман поделиться кунед. Аз ҳар яктар миннатдор мешавам. Ва дар раҳ чӣ хеле ки гуфтам, як ҳодиса шидай, як авария шидай бугем. Авария шидай ки аварияи бениҳоят вазбин ва 4 нафар ба ҳалокат расидай. Дар ҳамун ҷои ҳодиса бугем. Хеле дилам сӯхт. Дар ҳамун раҳ омадеста будем. Дуогӯ бошед, худо ҷошона ҷаннат кунад. Намедонам киёанд, касе бошанд набошанд. Як мусалмони муайян хел дар ҳамун чӣ задай, трактор задай, як Тойота меган мошин задай, 4 нафар ҳамҷа вафот кардай. Ва нами хел камтар бо раҳҳоро гирифтем омадем баҳри шумо. иҷа қариби дарё, ай дӯстони азиз, дарё бениҳоят калон шудай. Дарёи вахш. Ҳаваям хостум баҳри шумо камтарак пешкаш кунам. Бениҳоят калон шудай, дӯстони азиз. Ва ба як-ду комментария ҷавоб доданем ки мо ба ҳеҷ ке таъссуб намекунем. Мо ҳамин чӣ хеле ки ҳастай, ҳамон хел гап мезанем. Мо ягон кас дар бахилиям надорем.
ҳамин чизе ки дар ҳақиқат ҳаст мо ҳавоя нишон медиҳем, ба ягон касам таъссуб карданӣ нестем. хона омадем дӯстони азиз, хеле шид либосоро пӯшида рафтан. маҳваш қати Фаризада харидагӣ будам хона пӯшак яктаи ва ёша пӯшидияну инаира катинаи остин дароз харида будам, пӯшонда будам. хайда видео ҳастай номиятаи дига Фаризада харидам, я попӯшии дига маҳвашда. ҳаминҷо видеоро ба поён мерасонем. То видеои оянда дар паноҳи худо бошед. худо нигаҳдори ҳар яки мо ва шумо бошад.